давоми як сол дар суғд 38 ноболиғ даст ба худкушӣ задааст. эълони афзоиши фақри комил ва гуруснагӣ дар тамоми ҷаҳон аз ҷониби Созмони милал. ҳукумати Толибон аз мақомоти ҳукумати пешини Афғонистон хоста ки ба кишварашон баргарданд. соли 2022 дар вилояти суғд 38 ҳодисаи даст ба худкушӣ задани ноболиғон сабт шудааст. Фурқат Хоҷазода, додситони вилояти суғд, ба хабаргузории Азия Плюс дар ин бора иттилоъ дода гуфтааст, ки дар маҷмӯъ соли 2022 дар ҳудуди вилоят 202 ҳодисаи худкушӣ ва суиқасд ба он ба қайд гирифта шудааст. Аз ин шумора 167 адад худкушӣ ва 35 адади онро суиқасд ба худкушӣ ташкил медиҳад. Дар робита ба ҳодисаи худкушӣ ва суиқасд ба он соли гузашта 20 парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. Хоҷазода гуфта, ки омори худкушӣ ва суиқасд ба он дар ҳудуди вилоят нисбат ба соли гузашта коҳиш ёфтааст, аммо дақиқ нагуфтааст, ки таносуби коҳиш чӣ миқдор аст. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ахиран эълон кард, ки дар 10 соли ахир фақри комил ва гуруснагӣ дар тамоми ҷаҳон дар ҳоли афзоиш ёфтан қарор дорад. дар ифтитоҳи 52-юмин шӯрои ҳуқуқи инсон дар Женева, дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш бо нигаронӣ аз афзоиши фақру гуруснагӣ гуфта, ки ҷаҳон дигар ба пеш ҳаракат надорад, балки баръакс дар ҳоли ҳаракат ба қафо аст. тибқи иттилои дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, дар соли 2023 339 миллион аҳолӣ дар саросари ҷаҳон ба кӯмаки башардӯстона ниёз доранд, ки бештар аз 25% нисбат ба соли 2022 аст. барномаи умумии ҷаҳонии озуқавории Созмони Милали Муттаҳид қаблан хабар дода буд, ки теъдоди афроде, ки дар ҷаҳон ба норасоии шадиди ғизо мувоҷеҳ шуданд, ба 340 миллион нафар расид. гуфта мешавад, ки ин рақам аз соли 2019 инҷониб беш аз 2 баробар афзоиш ёфтааст. ба афзоиши он пандемияи COVID-19, низоъҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва тағйирёбии иқлим таъсир расонд. пешгӯӣ карда мешавад, ки шумораи одамоне, ки дар фақр зиндагӣ мекунанд ва аз гуруснагӣ азият мекашанд, афзоиш меёбад. мушкилоти экологӣ низ аз омилҳои манфие ба шумор мераванд, ки ба вазъи озуқаворӣ дар ҷаҳон таъсир мерасонад. вазири таҳсилоти олии ҳукумати Толибон аз мақомоти ҳукумати пешини ин кишвар хостааст, ки ба Афғонистон баргарданд. Нидо Муҳаммади Надим, вазири таҳсилоти олии ҳукумати Толибон, бо муроҷиат ба ҳукуматдорони пешини Афғонистон гуфтааст, ки ба ватани худ биёед ва дар канори афғонҳо бо ифтихор дар канори мардуми худ зиндагӣ кунед. сарзамину хонаи шумо ҳамааш маҳфуз аст. ба гуфтаи мақомдори ҳукумати Толибон, дар низои кунунӣ диктаторӣ вуҷуд надорад ва ҳама метавонанд ҳаққашонро бозхост кунанд. нидо Муҳаммади Надим ҳамчунин итминон дода, ки ҳеҷ чизе бар мардуми Афғонистон таҳмил намешавад. ёдовар мешавем, буҳрони Афғонистон аз моҳи майи соли 2021 пас аз он шиддат ёфт, ки Амрико ба берун бурдани нерӯҳояш оғоз кард. дар пасманзари берун рафтани нерӯҳои НАТО, Толибон фаъол шуданд ва аксар хоки Афғонистонро тасарруф карданд. ҳоло онҳо ҳукумате таъсис доданд, ки ҳанӯз аз ҷониби ягон кишвари ҷаҳон ба расмият шинохта нашудааст. баъд ба сари қудрат омадани гурӯҳи Толибон дар Афғонистон, садҳо ҳазор нафар Афғонистонро тариқи кишварҳои ҳамсоя тарк карданд. ҳамчунин мақомдорони аршади ин кишвар ва раисҷумҳур Ашраф Ғанӣ аз кишвар фирор карданд, аммо баъд аз чанд муддате бархе аз мақомдорони ҳукумати пешин ба ватан баргаштанд.